салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. дастаи ливерпул барои аввалин бор дар ин мавсим ба бох рӯбарӯ шуд. Он ҳам дар марҳилаи аввали бозиҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо бар муқобили дастаи Наполи. Баъд аз бозӣ сармураббии дастаи итолиёвӣ гуфт ки ман ба Юрген Клоп тавсия додам ки ғамгин набошад, чун ӯ агар дар ин ҷо боидиҳад пас оянда ҷоми Лигаи Чемпионҳоро мегирад, гуфтааст Карло Анчелоти, сармураббии дастаи Наполи. Шумо медонед ки мавсими гузашта низ дар гурӯҳ дастаи Ливерпул хеле вазъияташ ба қавле безе буд, аммо чемпион шуд. Аз ин хотир Карло Анчелоти Юрген Клопро васф кард. Сергей Симак, сармураббии дастаи Зенити Санкт-Петербург, дар мавриди мусовӣ бо дастаи Лиони Фаронсаро дар доираи бозиҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо шаҳр дод. Ӯ гуфт ки бозии мушкил буд, чун эҳтимоли бохт ва эҳтимоли ғолиб омаданам буд. Лион дастаи бузург аст, он ҷо бозингарони босуръатро ҷамъ карданд. Фикр мекунам натиҷаи бозӣ хуб аст. Сухан дар мавриди Сардор Озмун низ буд. Сергей Симак дастпарварашро чунин васф кард: Сардор Озмун мисли мурғи оташ буд. баъди чунин бархурд ман бовар надоштам ки ӯ бозиро идома дода метавонад. ӯ то марг мубориза мебарад, меафтад, лад мебардорад ва боз мехезаду гол мезанад. ӯ гол зад ва ин хеле хуб буд, гуфтааст сармураббии дастаи Зенит Сергей Симак. Ба фикри ман дастаи Зенит бар муқобили дастаи Лион баъд бозӣ накард. аз Зенит имсол чизеро интизор шудан мумкин. шумо медонед ки директори генералии дастаи Спартак Томас Цорн барои пешниҳоди ҳамкорӣ бо собиқ сармураббии дастаи Арсенал Арсен Венгер ба Лондон рафта буд. албатта ин дақиқ нест ки Цорн ба ҳамин хотир Англия рафт ё на, аммо ҳамон вақт тамоми расонаҳои иттилоотии варзишии русӣ дар ин маврид менавиштанд. дирӯз дар як нишасти матбуотӣ ба худи Арсен ин суолро пешниҳод карданд ки оё ҳамин хабар рост аст? рост аст ки шумо сармураббии дастаи Спартаки Москва мешавед? пиракӣ дар ҷавоб медонед чӣ гуфт? ӯ гуфт ки не раҳмат. ин чӣ маъно дошт ман намедонам. ӯ фақат ҳамин қадар гуфт: не раҳмат. шораҳи итолиёвиро аз пушти як сухани ноҷои задааш нисбати ҳамлавари нави Интер Ромелу Лукаку аз кор ронданд. таҳлилгар ва шораҳи футбол Лучиано Пасирани аз шабакаи Top Calcio 24 барои суханҳои ҷанбаи нажодпарастӣ доштааш аз кор пеш карданд. Пасирани ҳангоми шораиаш нисбати Ромелу Лукаку як ҳазли ноҷоро истифода кардааст ки баъдан аз ӯ ва мухлисонаш узрхоҳиам кард, аммо ин корам барои боқӣ мондан дар кори худ кӯмак накардааст. дар ягон дастаи серия А бозингаре мисли Лукаку нест. ба ман ӯ писанд аст. ӯ бозингаре аз лиҳози физикӣ пурқувват мебошад. ҳатто 2 маротиба пурқувваттар аз Сапата бозикуни Аталанта мебошад. ин гуна бозингарон тавассути голҳояшон дастаро аз пушти худ мекашонанд. агар ӯ бо ту як ба як ҳаракат кунад, боз доштааш наметавонӣ. ягона шонси муваффақ шудани ту он аст ки ҷонибаш барои хӯрдан 10 банан ҳаво медиҳӣ. ин аст он суханони шораи итолиёвӣ ба суроғаи Лукаку. ба ақидаи раҳбарияти шабака ва мухлисон Лучиано Пасирани Лукакуро ба ҳамдуна ё маъмул бо номи маймун шабоҳат додааст. клуби Монакои Фаронса барои аз буҳрони нокомӣ наҷот додани худ мехоҳад ба мутахассиси итолиёвӣ Лучано Спалетти қарордод ба имзо расонад. раҳбарияти ин тими футболи маъруф нақша доранд ки ба иллати натиҷаи дилхоҳ нишон надодани даста бо сармураббии феълии худ Леонарду Жардим хайрухуш кунанд. ҷойгузини мутахассиси португалӣ Спалетти шуда метавонад. мутахассис 60-сола то анҷоми мавсими гузашта раҳбари дастаи Интер буд, аммо ҳарчанд шартномаи ӯ то соли 2021 пешбинӣ гардида буд, вале Интер бо даъвати Антонио Конте аз баҳри Спалетти гузашт. Леонарду Жардимро дар мавсими гузашта аллакай як бор аз сармураббигии Монако сабукдӯш карда буданд, аммо баъди якчанд моҳ дигарбора ӯро ба мақоми аввалаш баргардониданд, зеро Терри Анри ҳолатро дар даста бадтар карду беҳтар не. баъди даври панҷуми чемпионати Фаронса Монако мақоми 19-уми ҷадвали умумиро ишғол мекунад. манзили истиқоматии муҳофизатгари Барселонаро ғорат карданд. ин воқеа дар ҳолате сурат гирифтааст ки Барселона дар варзишгоҳи Камп Ноу бо тими Валенсия қувваозмоӣ мекард. он замон футболбози Каталониё Самуэл Умтити дар бозӣ иштирок надошт, аммо дар қатори дигар ҳамдастагону ҳазорҳо мухлис дар варзишгоҳ бозиро аз наздик тамошо дошт ки занги телефонии кормандони ҳифзу ҳуқуқ боис бар он шуд ки ӯ қабл аз анҷоми ин вохӯрӣ роҳ пеш бигирад ҷониби манзили истиқоматиаш. маълум шудааст ки ғоратгарон қулфи дари хонаи
خانه او را کشوده وارد منزل شدند و سیف پر از پول را به یغما بردند. خود فوتبالباز اقرار نشده است که در خانه‌اش چقدر مبلغ داشت. با اقرار کارمندان حفظ حقوق این کار را نه کمتر از 4 نفر اجرا نموده است. یومتیتی نخستین بازیکن بارسلونا نیست که خانه‌اش را غارت میکنند. قبل از او دزدان منزل زیست کوین پرینس بواتنگ و ژوردی آلبا را نیز غارت کرده بودند. بعد از این حالت به فکرم تمام بازیگران بارسا در نزد دروازه‌شان پاسبان میمونند یا درهای آهنین کس ناگزیر میخرند. با همین تمام تا برنامه دیگر خیر.